21 марти соли 2025 дар шаҳраки саркори шаҳри Турсунзода маросими тантанавии ифтитоҳ ва ба истифода супоридани бинои нави дармонгоҳ баргузор гардид. имрӯз дар ҷамоат деҳоти Турсун-Туйчиев маркази саломатии деҳавии саркор ба истифода додем, ки аз ҷониби оилаи Мадрахимовҳо сохта ба истифода дода шуд. инҷо мо дастгирии соҳибкорони шаҳри Турсунзодаро эҳсос кардем, ки аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хусус пешвои муаззами миллат дастгирӣ доранд. зимни маросими ифтитоҳ раиси шаҳри Турсунзода Парвиз Акрамзода миннатдории самимии худро ба ҳамаи онҳое, ки дар татбиқи лоиҳа саҳм гузоштанд, изҳор намуда ба иштирокчиёни сохтмон ифтихорномаҳо супорид ва таъкид кард, ки умедвор аст ҳамкориҳои минбаъдаи самарабахш ба хотири шукуфоҳии ватан идома меёбанд. идеяи сохтани муассисаи нави тиббӣ 1.5 сол пеш пайдо шуд ва аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ дастгирӣ пайдо намуд. лоиҳаро бюрои меъмории шаҳри Турсунзода таҳия карда, бинои кӯҳна тахриб ва дар ҷои он сохтмони нав оғоз гардид. дармонгоҳ аз 16 утоқи корӣ, аз ҷумла утоқи қабули қалбшинос, духтури занона, дандонпизишк, духтури кӯдакона, устухонбандӣ ва асабшинос иборат мебошад. ҳамчунин ин ҷо лаборатория, утоқҳои ӯзӣ, ЭКГ ва дорухона пешбинӣ шудаанд. ҳавлии барҳаво, курсиҳо, гулҳо ва дарахтон фазои оромӣ ва ғамхориро фароҳам меоранд. дар ин ҷо ҳар як ҷузъиёт муҳим аст. аз фурсат истифода бурда ман ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро аз номи ширкати Сардор низ баён менамоям. ширкати Сардор яке аз пешсафони истеҳсоли маҳсулоти снекӣ дар Тоҷикистон мебошад. ширкат соли 2010 таъсис ёфта фаъолияташро бо истеҳсоли чӯбчаҳои ҷуворимакка оғоз намуд ва имрӯз зиёда аз 100 навъи маҳсулот аз ҷумла тухми офтобпараст, хушкнонҳо, ҳалво, сақичҳои болаззат ва қорот истеҳсол мекунад. брендҳои Симба, Ҳавас, Кок дар саросари ҷумҳурӣ маъруф ва маҳбуб мебошанд. маҳсулоти ширкат ба Афғонистон ва дигар кишварҳо содирот мешавад. Сардор як корхонаи ватанист ва ҳадафи он ба як ширкати байналмилалӣ табдил ёфтан ва Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ шоиста муаррифӣ намудан мебошад.